یک قصه نوبتی پیشنهاد میکنیم درباره صادق چه خیر یکم بار عروسکاوی برآمد. قصه را غنیمت نگوش کردن. یک قصه پیسان اومدن آخر لایک باران کنن. لایک باران навор сохта шудагии бо дастгирии сайти 1xbet дариҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем ки силкаш дар комментария. ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. як қисаи навбатӣ пешниҳод мекунем дарбораи Содиқ чӣ хеле якум бор арӯзковӣ баромад. қиссаро ванимате нагӯш карден. яке қисса писан омаден алхел лайк борон кунен. лайк борон Содиқ меояд Россия и тараф у тараф мегарда кору боша хай мебина андак исуси зиндагӣ туғурӣ меша бега арӯзковӣ хай Москвам шаҳри калон дарав як кафеча мера кору боршо мебина ҳамуҷа арӯси засипид мекуна майда тарафи хона раҳсипор мешан ҳамаха дури ҷангалча хати рафтестиан иҷа бес мега Содиқ вай мега иҷа бе айкисай пистолет меру пешони духтар мемону мега иҷа биши бирин духтари бечора ҳайрон мешаед чӣ кор касти девони ча иҷа биши бирин мешина мерина анака баги буху катиби издеваҷ баги буху хай тарсам чизи хуб пистолет дар пешони мондагӣ мегири духтара яда тикка мехӯру рафте мега та умета духтари бечораро мошин мешнона давши меора хонаш як хони бадҳайбат сулӯжанко кору бор кадестиян дивижуха рафтеса ира бушуен мега моика мекунам исуси мекунам то саҳар пастел дихтишодих мекуна саҳар пул мул метяша гасел мекунаша духтар ай дарвоза мероя бо гаштаки медроя мега ма тара нафаҳмидам оварди дар ҷангал ридум гӯҳма хӯрдум омудум бо иҷа моика мусиқӣ ихадову дастгии барои чай гуфтай ту нафаҳмидӣ гуфтай не нафаҳмидам гуфтай ташкилие ки дар ин хонадон буди пулу моле туро додам и аёдуд мероя наке худозада ӯ гӯҳе ки дар ҷангал хӯрдӣ бумра аёдуд намероя салом бародарои азиз хай иҷа бо талабгоро бисёр шуданд ки ҳамун қиссаи сафара қати сафаргил як пешниҳод кунем гап нест биродаро марҳамат ҳама мехези Россия омадестай як биродари бечора чандин бор Россия мера кӯдакдор намеша икра гуфтай зан ма мегирим меорам зануш қати поезда сувор мешан хай камбағало билет мегирам поезда сувор мешан майда мисян як сутка ду сутка хай мардакам иштиёж меояд чима ге занак як секс нима кунем хай поезд чӣ хеле дута боло хоҳад дута поён гуфта поён дии бародарои Узбекистон ховани чӣ хел меша ҳеҷ намеша гуфта ваё хован фаҳмидӣ ин раис сафараи занак хай ки мо ба ният биромдем яке бача шид сафар нома кунем духтар шид сафаргул нома кунем хез мекуна қавати занак нур дар нур поездам шиқр и худозди узбек ай поён фаҳмида ай гуфта секс тамоша моно ай та анамита мекуна калаши дуру мекуна ҳамита мекуна калаши дуру мекуна шипидасян айни ҷонбироида кисе стоп карану мекаша чули мардак мероя кушол мешисини поён болои и биродари узбекистони давхе рушд мечака ай ҳами поён акай ҷоне бигие она тагом и сафарай сафаргулай айрӯи ма бигире не я салому я пайғом ай мулки ғариб бо ҳамроҳии биродар тамоми ғарибода таманои ӯро мегиранд ки бозгашт ба ватан бо лаби хандон дилтону зиқ нагиранд ки сағира дар ҳами манзилу макон дар мустақим мемонед дар лаб ханда бигире ишон ко пеши кор ӯй мешан на ки бошам сағира то соли 2045 намерасед.